Ассалому алейкум бардораи азиз. Бардора омад шинохтен. Хиёл мекунам. Салом алейкум бардора. Салом алейкум. Номи чӣ буд? Номи Мирзо. Бардораи азиз, Мирзо кадомое ки нашинохтен, я видеош ҳамемон мебор бинем, баъд абораш гап мезанем. Амира, ба чӣ мақсад кардӣ? Ну, просто хостим ки я хайпанут кинам хати. Просто хайпанут хати ам кампир. Я савол, ҳамун кампир да ту чӣ мешава? Арус май. Аруста чанд сола? 40. 8-40. Хонаш да зиндагӣ? Хонаш да зиндагӣ мекунам, мошини дарози радной форад на пишти камера да мегирам, мебарамад хона у дарша бин бо чӣ хели ай. Вай просто ҷой Паспорт накардӣ хачи запис кунӣ? Не, хемат закор нест я паспорт. Тоҷикистон да зан надорӣ? Тоҷикистон да зан надорам. Таваллуди худ чанд? 93 таваллуди худам. Хай молодец, ина дидем бардору 93 омада 40 солара гирифта, мошин, хона, дар вазифааш соз хай. Ништияк. Ашотиш мехри мегардам бо морида. Ба кай мери Тоҷикистон меги намеги брам зан меги? Не, Тоҷикистон иншолло худо хоҳад ман машкара меорам, ҳаминҷа зан мегирам. Ира мефрикам. Ира фирна метуни пас места охир. И мақсад ки кашлокат мешая дига хонашин. Вай худаш розӣ яки зан бигирам. Зан метавай. Хай бардарҷон ина ба фикрам ки гапомона гавздем, хиёл мекунем зиман ранҷида намешӣ, аймо хафа нестӣ. Чизе ки барои ин ҳамин район даем любой вақтҳо